салом дӯстон, телефоне овардем ки телефон ҳам арзонай, ҳам дохили обда кор мекунад. дохили комплекти телефон защитная плёнка, чехол, кабел, блоки 45 ватта, бистрая зарядка дорад ки дига телефонда ягон чиз дига расход намекунад. ҳангоми гап задан одамо фақат овози шуморо мешунаванд, ба хотире ки телефон ба тарзи автоматӣ овозҳои бегонаро нест мекунад. телефони Camon Chill Pro телефон дар дохили об бемалол кор мекунад. Протсессориш Mediatek G100 Ultimate мешавад ки телефон камераш 50 мегапиксел, фронтальная камераш ҳам 50 мегапиксел бо хубии чия ки телефон двойное камера дорад. ҳам задни камераш кор мекунад, ҳам передняя камераш. ва телефон ҷои зарядкаш Type-C, экранаш 120 Гц AMOLED кор мекунад. дизайни телефон дисплеиш изобнутӣ гаштагӣ мешавад. агар ба шумо ҳам телефонҳои ба монанди Camon Chill Pro маъқул шуда бошад, метавонед ки ба магазини Realfon биёед. адреси мо дар шаҳри Москва, метро Бутирская, торговый центр Зеленый. ин телефон қимати 8 ба 256, нархаш 21990 рубл. рақамҳо дар болои экран барои муроҷиат. доставка ба тамоми шаҳру областҳои Россия ва ҳама шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон дорем. дохили Москвада бошен то метрора доставка хоҳем кард.